ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини сомонаи рахште ҷ. Дӯстони азиз, дар имрӯза навор бошад 12та хона, замин ва квартираҳои нав қабул кардем, ки пешкашдо мекунем хонаҳои арзон ва квартираҳои фурӯши арзон аз шаҳри Душанбе ва аз шаҳру ноҳиявии Тоҷикистон. Дӯстон, видеонавора то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментаре нависед, ки ба шумо чӣ хел хона, замин, квартираҳо дар корай. мо дар видеои оянда гуфтагитона ҷудо карда ба шумо пешкаш мекунем. Агар шумо хонаи фурӯшӣ, квартира, замин, мошин, чизе ки барои реклама, барои фурӯхтан доред, метавонед ки суратҳои хона, мошинтона, қатъи маълумотош дар номерои имо ба саби мо роя кунед. мо дар видеои оянда реклама мекунем, яъне ки фурӯшда мемонем. хоб, курс имрӯза дӯстон дар рӯи экран астае, ки мо бошад навора сар мекунем, то охираш тамошо кунем ва видеонавори моро падлиса кунем. Дар имо ба сабтон марҳамат, рафтем. Якум хонаи фурӯшӣ. Якум хонаи фурӯшӣ назди ҳавлига аст. Дӯстон, қарор дорад дар ноҳияи Данғара, дар Булёни Поён, дар деҳаи Булёни Поён. масоҳати заминаш 8 сотих замин аст, ки 3 дар хона кардаги тайёра, ки средни ремонти миёна уже кардаги, ки хона барои зинда кардан 100% омода аст. подвалам дорад, баняшам дар дуруни хона аст, отдельна ошхонам ҳаст. Дӯстон, ки срочно фурӯхта мешавад бо нархи арзон 65 000 сомония, ки нархи ахирон шуд, дига арзон намешавад, ки срочно сом дар кора мега бо нархи арзон кати фурӯш намондианд. ба кадоми шумо агар ҳамин хона лозим аст, на дута рақамошон аст, ҳар дош кор мекунад, метавонед дар ҳамин рақамо занг зада бештар маълумотро гиред. срочно мега сом дар кора. дар трезо ҳамаш часпондагӣ аст, фақат метавонед зиндагӣ мекунед. марҳамат, дигар маълумотро аз ҳамин рақамо гиред. шумо агар хали хонаҳои фурӯшӣ, замин, квартира, мошин, чизе ки барои фурӯш, барои реклама доред, метавонед маълумотро қатъи суратош дар номери имо ба саб роя кунем. мо дар видеои оянда реклама фурӯшда мемонем. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ аст. дӯстон, қарор дорад дар ноҳияи Ғозӣ Малик, дар деҳаи Ҳаёти Нав. масоҳати заминаш 12 сотих замин аст, ки як дар хона кардагии тайёра, якта калидорам дорад. ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммомшо алохора дар ин пара ҳаст. гирди хона се тарафаш маҳкам аст, ки дарахтони мевадиҳанда, обсвет, ҳуҷҷатҳои хона 100% ва як хеле дигар бо ғишти мисол семинблокам ҳаст барои ягон, яъне ки хона ягон кор кунед, янги семинблокам бо ҳаст. срочно бо нархи арзон фурӯхта мешавад 48 000 сомонӣ. ба кадоми шумо агар ҳамин хона лозим аст, дар рақамошон аст, дар ҳамин рақамошо имо ба саб пайваст дорад, метавонед ки дигар маълумотро гиред. 48 000 сомон боз камтар дигар муомила мешавад. ихи нархода ё хона ёфтан дӯстон азиз қин аст. марҳамат, дигар маълумотро аз ҳамин рақамо гиред. квартираи фурӯши навбатӣ аст. дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар пойтахт, дар пеши фабрикаи ширин гуфтагӣ аст, соҳибшон. якхонага квартира аст, дар сеюм ошона қарор дорад, 31 квадрати метр. об сведаш аст, ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом, балкон адел надорад, пардаҳо, термис, ванна, ҳамаш қоидави ремонти средни барои зинда кардан 100% мешавад. бо нархи 168 000 сомонӣ фурӯхта мешавад. дӯстон, ки нашуд арзон ягон чиз гуфтагӣ нест. мумкин нархи ахиронш бошад, мумкин ки савдо ҳам шуд, ягон чиз гуфтагӣ нестанд. назди фабрикаи ширин гуфтагӣ аст, соҳибшон. ба кадоми шумо агар хе квартира лозим аст, якхонага, метавонед ки дигар маълумотро гиред, фақат одамони харидор. дӯстон, аз шумо хоҳиш меоменам, ки видеонавори моро дар имотон падлиса кунед ва лайкотонам монед. раҳмат барои дастгиритон. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлига аст. дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар 9 километр гуфтагӣ аст, назди васточни халма. ҳамин хел маълумот аст. бештар маълумотро худатон мегиред. масоҳати заминаш 8 сотих замин аст, ки 2 дар хона кардаги тайёра, ки временка, якта калидор, ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом, яктага подвалам дорад. обуш мега доимия мега об дорад, мега соҳибшон. бо нархи 150 000 сомонӣ фурӯхта мешавад, ки бозам савдо ва муомила мега дар назди хона мекуне, мега ҳуҷҷатҳои хона 100% мега омода ва тайёр аст. гирди хона маҳкам давроза часпондагӣ, дар инҷа уже одамо зиндагӣ кардастанд. ба кадоми шумо агар ҳамин хел хонаи заминӣ агар лозим бошад, ремика аст, дӯстон, метавонед ки дар рақамо поён буда занг занед, бештар маълумотро аз худашон гиред. фақат лайкотон намонед ва видеонавори моро дар имо васатон падлиса кунед. квартираи фурӯши навбатӣ аст. дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар райони Фирдавсӣ, Гулпарвар гуфтагӣ аст, назди даврозаи корвон аз раҳи калон, яъне ки лаби роҳи калон гуфтагӣ аст, соҳибшон.
Якхонага квартира аст ки неки духонагаш кадаги меган соҳибшон доми се ошона аст ки дар якум ошонаш қарор дорад. Духонага аст дар якум ошона 43 квадрати метр. об светаш ҳастай ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом, термиз, кондитсионер, ванна отдельни ҳастай ки хона ремонти муҳайё аст, ремонти нағз аст, бо ҳамаи шароитош фурӯхта мешавад. Дар ҳамин хона мега мебела чизе ҳаст мега бо чизи чораш қати фурӯхта мешавад, мега срочна ҳама чиза қатишон метиҳам бо чизи чораш фурӯхта мешавад. Пеши масҷид, пеши бозор ҳамаш дар пеши ҳамин квартира ҳаст. доми се ошона бо нархи 225 000 сомонӣ ки бозам дӯстон муомила ва савдо мекунем мега дар назди квартира. Марҳамат, рақамошон аста метавонед ки дар ҳамин рақамошон бештар маълумотро аз соҳиби квартира гиред. Марҳамат. замини фурӯшӣ назди ҳавлига аст. дӯстон қарор дорад дар шаҳри душанбе дар ноҳияи рӯдакӣ гуфтагӣ аст. назди мошинбозор гуфтагӣ аст. аз замин роҳи калон 1 километр дура мега соҳиби хона ҳамин замин гирдаш маҳкам аст ки масоҳати замин 6 шотиқ замин аст. дӯстон срочна фурӯхта мешавад ки дар инҷа об свет ҳамаш ҳаста мега ҳуҷҷатҳои хона 100% омода ва тайёра временкам дорад. хай бо чӣ хеле ки хитон маълумотша аниқ када мегирем. бо нархи 105 000 сомонӣ ки бозам савдо ва муомила мекунем мега соҳибшон дар назди амин замин кадоме ки мехарад назди мошинбозор. ба кадоми шумо агар ҳамин хеле замин лозим бошад дар ҳамин рақамҳо поён буда занг занед, бештар маълумотша гиред. ҳуҷҷатош ҳамаш 100% мега муомила дорад. квартираи фурӯшии навбатӣ аст. дӯстон қарор дорад дар шаҳри душанбе дар гипразем гуфтагӣ аст. соҳибшон аниқтар маълумоташ нест, аз худашон мегирем. духонага квартира аст ки дар якум ошона қарор дорад 57 квадрати метр ки дарунош калон аст ки хоин сехонага мекунеша 57 квадрати метр дар якум ошона. об светаш аст, ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом ҳамаш қоидави аст. ремонти средне, ремонти нав аст, неки ремонти средне барои зиндаги кардан мешавад. баъзе ҷош аббой дорад, баъзе ҷош надорад. темиз оби гарми хунук отдельна ошхона, баня неки ва ваннашам ҳаст. отдельна дӯстон срочна фурӯхта мешавад. бо нархи 240 000 сомонӣ ки бозам савдо ва муомила мекунем мега дар назди квартира. ба кадоми шумо агар ягон маълумотш фаҳмона бошад метавонед ки занг зада бештар маълумотша аз соҳиби худашон гирем. марҳамат, занг занед. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлига аст. дӯстон қарор дорад дар шаҳри душанбе дар маҳаллаи деҳаи тезгар гуфтагӣ аст. дӯстон хай кадомитон агар надонед бо мепурсен тезгар ҳамин территорияи душанбе дар гуфтагӣ аст соҳибшон. заминаш масоҳаташ 12 сотиқ замин мега 5 дар хона кардагии тайёра 1 та калидор, ошхона, навес, чойлоби ангур, дарахтони мевадиҳанда дар треза ҳамаш хона уже тайёр аст ки хонаи ремонти средне ремонт рангубор ҳамаш кардагии тайёра. гирди хона маҳкам аст, об советчам аст, отдельна ошхона, баня ҳамаш қоидавӣ. бо нархи 250 000 фурӯхта мешавад ки бозам муомила мекунем мега кадоме мехарад ва вариантҳои алиши ҳам дорад. бо квартира дар шаҳри душанбе буда алиш мешавад мега соҳибшон. кадоми шумо мехарен арзон мекунад, кадоми шумо алиш мекунед бо квартира кати арзон мешавад, яъне ки алиш мешавад. марҳамат, бештар маълумотша аз соҳибашон гирем. квартираи фурӯшии навбатӣ аст. дӯстон қарор дорад дар шаҳри душанбе дар райони шоҳмансур дар жилмасив гуфтагӣ аст. пеши бозорча ҳамин хеле маълумот аст. бештар маълумотша аз худашон мегирен. якхонага квартира аст. дар якум ошона қарор дорад 25 квадрати метр якхонага хона. об светаш аст, ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом яъне ки ванна отдельно дорад. термиксам ҳаста мега ва отоплениям дорад, яъне ки зимистонда гарм хунук мешавад. оби гарми хунук ҳам дорад. пеши хонада мега бозорча, мактаб, садиқ мега дар пеши ҳамин квартира мега соҳибшон. отоплени ҳамаш яъне ки ҳаста хона установка кардагӣ аст. хона гарм хунук чӣ хеле ки мехоҳен ремонташ нағз барои шароитҳои зиндагӣ тайёр ва омода. бо нархи 190 000 сомон фурӯхта мешавад ки бозам муомила мекунем мега дӯстон 190 000 сомон буда узур камтар хато кардем 190 000 сомонӣ. ба кадоми шумо агар лозим аст метавонед бештар маълумотша аз соҳиби ҳамин квартира гирем. хонаи фурӯшии назди ҳавлига аст. дӯстон қарор дорад дар шаҳри ваҳдат дар пеши роҳи мачитон гуфтагӣ аст соҳибшон. пеши роҳи мачитон ҳамин хеле маълумот аст.
масоҳати заминаш 5 сотих замин аст ки 6 дар хона кардага ки хона коробка аст. отдельни ошхона баняш аст, хона коробка аст, фақат дару треза камхел коро мондагӣ аст. пешашда бо навес ҳам дора хонаҳои барак аст ки дар инҷа уже одамо зиндагӣ кардесиянд. нашуд яъне ки обуш ягон чӣ гуфтагӣ нест, дар инҷа свед аст, пас яъни ягон маълумот обуш ягон маълумот нест дӯстон. бо нархи 135,000 сомонӣ фурӯхта мешавад. бо кадоми шумо агар ҳамин хел хона лозим аст, метавонед ки дар рақамо поёмда занг занед, бештар маълумот хона коробка аст, дигар аймоша хитон мекунед марама. квартира фурӯшии навбатӣ аст дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар райони Зарафшо пеши больницаи инфексионӣ гуфтагӣ аст. ҳамин хел маълумот аст больницаи инфексионӣ. хай бо маълумота мегиред чанд хай ки мо тонистем ба шумо фаҳмонем. як хонага квартира аст дар 11 ошуна. қарор дорад ки лифт дора мега кор мекунад. 11 ошуна ҳаст. доми 13 ошуна аст дӯстон, 43 квадрати метр як хонага квартира. об свет ҳаст, ошхона, ҳоҷатхона, ҳамомаш ҳаст ки беҳтари ремонти замонавӣ кардагӣ аст дар наздикиш, яъне ки ҳамаи чизҳои лозимӣ ҳаст. мағозаи калон, балниста, яъне ки саддик ҳаст. лифт ҳамаш кор мекунад. бо нархи 260,000 сомонӣ фурӯхта мешавад ки бозам арзон ва муомила мекунем. мега соҳибшон доми 13 ошуна дар 11 қарор ки лифт ҳамаш кор мекунад. марама дигар маълумотша аз ҳамин рақамошон гирем. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлига аст дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар поёни мошинбозор гуфтагӣ аст. соҳибшон хонаи яъне ки тайёр аст. масоҳати заминаш 6 сотих замин аст ки 3 дар хона якта калидор тайёр кардагӣ аст ки хона бо гӯшти пухта кати омода шудааст. отдельни ошхона баняшам временка дорад. бо нархи 130,000 сомонӣ гуфтагӣ аст. соҳибшон назди мошинбозор. хай бо бештар маълумотша мегиред. об советшам ҳаст. 130,000 сомона бозам савдо мекунем дар назди хона. ба кадоми шумо агар ҳамин хел хона лозим аст, метавонед ки дар рақамо поён буда занг занед, бештар маълумоти пурраша аз соҳиби хона гиред. хона яъне ки соза бо як ремонт мекунед, зури бад мешавад. дӯстон, шумо агар ҳамхари хонаҳои фурӯшӣ дошта бошед, ки квартира, замин, мошин, магазин, чизе ки барои фурӯш, барои реклама доред, метавонед ки маълумотша қати суратош дар номери имейл ёки ватсап мо рӯй кунед. мо дар видеои оянда рекламаш ки фурӯшда мемонем. ин буд ки 12 хона ки ба мо равон кардем, мо пешкаши шумо кардем. то видеои оянда, худо нигаҳбони ҳамаи шумо.